ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони гиромӣ, барои дарёфти модари ҳақиқии Гулноза кӯмаки шумо лозим аст. модар дар ҳафтмоҳагӣ ӯро ба дигаре додааст. вақте ман 8 моҳа будам, модарам дар назди поликлиникаи рақами 8, намедонам бо кадом сабаб ё барои чӣ, маро дар дасти Солиҳ ва Олия гуфтани шахс монда рафтааст. Олия ва Сангин шахсоне ки маро ба фарзандхондагӣ қабул карданд, чунон маро қабул карда буданд, ки ман умуман ҳис намекардам, ки ман фарзанди ваён нестам ё ин ки аз дигар оила ҳастам. тамоми меҳру муҳаббаташонро барои ман бахшида буданд. ҳамин тавр ман бо онҳо зиндагӣ мекардам, зиндагии беғам, бефикр. дар 10 солагиам вақте синфи 4 будам, модарам Олия бемор шуд ва мо ӯро ба беморхонаи Медгарадок бурда хобондем. модарам Олия фарзанд надошт. Ман, модарам Олия ва падарам Сангин се кас танҳо будем. модарам ки дар беморхона хоб буд, барои доруҳояшро харидан пул надоштем. аз ҳамин сабаб ман хостам, ки дар гӯшам гӯшвораҳои тилло буд ва ман онҳоро бурда ба дорухона гарав мондам ва аз он ҷо барои модарам дору гирифтам. вақте аз дорухонаи поликлиникаи 8 баромаданам, дар он ҷо як ҳамсоямон гуфт, ки Марифат тира очат кофтанӣ омад, дидиша? ман дар тааҷҷуб афтода ба охир модари ман дар беморхона аст, чӣ тавр ӯ маро кофтанӣ омадааст гуфта ҳайрон шуда мондам. баъд ман доруҳоро гирифта ба беморхона омадам ва нахостам, ки ба модарам Олия бигӯям, ки ҳамин хел ҳодиса рух дод, чунки медонистам, ки агар ба модарам гӯям, ӯ зуд аз беморхона мебарояд ва тоқат карда натавонистам ва гуфтам раҳмати калон очаҷон, ки ман даққадира напартофтеду калон кардед. очам Олия гуфт, ки барои чӣ ихе гапҳо гап задистӣ? гуфтам, ки амхе дара ҳамсоямон дид, амхе гуфт дурӯғ мегӯяд, аҳамият натеда гапҳошон ва ё дӯзбараканд, тира медӯзанд, гуфта бо амхе гапҳо шустушӯи мағзӣ кард. субҳи барвақт модарам аз беморхона баромад ва маро гирифта ба деҳаи Муинкаҷ овард ва дар ин ҷо маро дар сари зонуи янгаи худ шинонда гуфт, ки ин модари ту аст ва вақте ман бефарзанд будам, ман тира айё гирифтам, ки ту дастёри ман шавӣ. ман ба гапҳои ӯ бовар кардам. ҳарчанд ки бовар кардам, ӯ қадар меҳр дар байни мо набуд. очам ки касал шуд, очаи Олиям касал шуд, очаи Сангинам касал шуд. 3 моҳ хоб накарда дар тори стол шида фақат гузаштани самолётҳояш дард мекард, ки чанд самолёт мегзарад ба рӯз мешавад. вообще хоб намерафт, айпочош хуну зардоб мерехт. 12 март очам аз дунё гузашта.
13 март вақте учаи олиама ба хок супоридем, отам дар больница буд. Аюҷа занг заданд ки биё падартонам барем, падартон гузашта. ирӯз очама паготамаи даст додам. Ҳамагӣ 11 сол доштам. ҳамин хебат дар дасти Тоҳозира дар ҳамон хонае ки оча маро оварда буд дар Мункач, ки ман ҳози ёра ота оча мегум, дар ҳаминҷо зиндагӣ кардистам. То синфи ҳафтима ман қабовар надоштам, ки ман фарзанд хондам. вақте синфи ҳафт будам, рӯзи ҷумъа буд, 16 апрел. ҳамсинфҳо ҳама каса гирд шудагӣ, ҳама дар бораи очаи худаш нақл карданд. якташ гуфт очаи ман хеле, дигараш гуфт очаи ман хеле. вақте ман хостам бигӯям ки очаи ман, фақат ман очаи ман гуфтам, тамом. як ҳамсинфам гашт гуфт ки Гулноза, очаи тутра партофтагиян, иза наг очаи ту нестай, очаи мурдагитам очаи ту нестай, ё тура калон кардагиян. дар он ҳолат намедонам хидмат кӣ эҳсос мекардам ё чӣ эҳсос доштам, ман намедонистам. ба омада ҳамин очае ки ҳоҷи қачишам пурсидам ки ман киям. очае ки ҳоҷи қачишам гуфт ки ту на духтари маӣ, на духтари Олия. Олия тура ёфтагия гуфт, калон кардагия гуфт. Ту духтари маам нестию, духтари ваям нестӣ. баъди мурдани очаам Олия отам сангин, вобше қанотам шикаст, рӯҳан шикастагӣ рехтагӣ, фақат ки ҳайкалам ҳамхирост монд. бо фаҳмидам ки очаам несту ман фарзандхондиём. вобше дунё баром ягон аҳамият надошт. ҳамхе одат кардам, қатъиё зиндагӣ кардам. баъди қатъиё одат кардан, бо 8 феврал отам булбулаи даст додам. нав ёра ота оча гуфтам, нав қатъиён одат кардам, нав меҳр бастам, ки отамам аз дунё гузашт. бо шикастам, бо ноумед шудам аз зиндагӣ. лекин фақат як чиз мара то ҳозира нигоҳ доштаю, то ҳозира ман фақат барои як чиз зиндаам, тамом. ман умед дорам то ҳозира ки ҳамон очае ки мара дар 8-моҳагӣ монда рафтагия, ман ӯро меёбам. 18 сол шуда, не ки ягон, на номаша медонам, намедонам кия чия, лекин ба ҳар ҳол мехоҳам бибинамша. мехоҳам рӯбарӯ шавам, қатъӣ шо як бор сармандазонаш монам. ман умед дорам то ҳозира ки ҳамон очае ки мара дар 8-моҳагӣ монда рафтагия, ман ӯро меёбам. 18 сол шуда, не ки ягон, на номаша медонам, намедонам кия чия, лекин ба ҳар ҳол мехоҳам бибинамша. мехоҳам рӯбарӯ шавам, қатъӣ шо як бор сармандазонаш монам. очаҷон, ҳар куҷое бошӣ набошӣ, 18 сол интизор будам, ки кай мебиёӣ, ман суроғ мекунӣ.
ҳамеша интизорат будуму ва хоҳумон дучаҷон. чанд бор ховдагим ки очама ёфтагиам, лекин фақат ки наздикаш мешавам рӯша дида наметавонам. Фақат пушташ гардондагӣ мегӯям маем очаи ту, лекин ягон бор рӯша дидагӣ нест. ба хотире ки очаам мара бинад ё ман очам аём гуфта дар телевизиони Баҳористон рафта кор даромадам ҳамчун баранда, ки шояд як рӯз не як рӯз ман очам мебинад дар телевизору мешиносад. баром муҳим нест очаҷон ки шумо чӣ мегӯяд ё ки шумо чӣ хел мешиносад. баром муҳим вае ки шумо очаи маед. ҳарчанд ки надонамтона нашиносамтона, шумо барои ман очаед. шуморо дӯст медорам очаҷон. дӯстони азиз, беоби дида ин суханони ин хоҳарро гӯш карда натавонистам. Ончунон мегирист бо алам. ҳар як саҳифае ки ӯ навиштааст то имрӯз фақат дар бораи модараш аст. модари азиз, шумо дар куҷое ки бошед, шуморо духтаратон интизор аст. дар телевизиони Баҳористон ба ҳайси гӯянда кор мекунад, донишҷӯ мебошад. мо интизори шумо ҳастем ки духтаратонро меёбед.